салом бинандагони гиромиву арҷманд. барномаи навбати ҳуқуқ ва сил аст, бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ пешкаши шумо. саволи навбати ин нашри барнома чунин аст: дар сурати риоя нашудани ҳуқуқ ё вайрон гардидани ҷузъе аз он шахсони бемор бояд ба куҷо муроҷиат кунанд? посухи мутахассисро мешунавед. дар ҳолате ки ҳуқуқҳои беморони сил вайрон мешавад, пеш аз ҳама ҳаминро бояд таъкид кунам ки аввалан муайян кунем ки бемори сил дар куҷо ҷойгир аст, яъне мавқеи иҷтимоии бемори сил дар куҷо ҷойгир аст. агар бемори сил дар беморхонаҳо бошад, вай метавонад ки ба сардори муассисае ки дар он ҷо ба табобат фаро гирифта шудааст муроҷиат карда бошад. лекин агар берун аз ҳудуди беморхона бошад, метавонад ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат карда бошад. дар ҳолате ки дар тамоми зинаҳои поёнӣ мушкилоти бемори сил ҳал нагардад, дар он гоҳ тибқи қонунгузории мадании ҷумҳурии Тоҷикистон бемори сил ҳуқуқ дорад ба тариқи судӣ, яъне бо овардани шикоят тариқи хусусӣ ба суди маҳаллии зисти худ муроҷиат намояд.